Мо пага иншоалло доказать мекунем, ки боевой самбо номер якай. Ислам Махачев бистимда доказать мекунад, ки самбо лучше ҷиу-ҷитсу. ЛФА организатсияи калонай, баридани титул номи тоҷика дар ҷаҳон менависад. Хои падари ман дагай давлатӣ. Ма уже иншалло дубора нишон ба ҳама, ки боевой самбо ҳаракат мекунем, ки иншалло як бор дига дар ҳама нишон диҳем. The dream my father had about me being a champion in the future, I've already Accomplished. Accomplished. Okay, let's stop a little bit. The dream that my father had when I was a kid of me becoming a champion has already been accomplished by me in World Combat Sambo world, but now it's just going to be accomplished another time in another organization or league. And what will that mean for him? چی و چی چی خیلی چی چی معنی میکنه داده مثلا که همیه بکنی یعنی